ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи созандагии ободонӣ дар ноҳияи Рӯшон сохмони муассисаи таълимии рақами 9 бо маром ҷараён дорад. Дар кори сохмони муассисаи таълимии рақами 9-и ноҳия айни ҳол 65 нафар коргарон аз Рӯшон, Шуғнон ва Рошқалъа ҷалб шуда машғули андовакунӣ ва гаҷкорӣ мебошанд. Барои сохмони мактаб 18 миллион сомонӣ ҷудо гардида, пудратчии он ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Амирҳамза ва фармоишгар дирексияи сохмонии назди президенти кишвар мебошанд. муассисаи таълимии рақами 9-и ноҳия барои 640 нафар хонанда пешбинӣ шуда, беш аз 40 синфхона, утоқҳои ҳалоида, як толори варзишӣ, маҷлисгоҳ барои 340 ҷойи нишаст, китобхона, ошхона ва майдончаи варзишӣ мебошад. Сохмончиён бо азму иродаи қавӣ машғули кор буда, се вақт бо хӯроки гарм таъмин мебошанд. маоши моҳонаашон аз 2000 то 3500 сомониро дар бар мегирад. бояд зикр намуд, ки сохмони ин иншоот аз соли 2017 оғоз шуда, итминон меравад дар арафаи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад.